Ина дӯстони азиз, шукри худо байни граница дем. Ин тараф Тоҷикистон, ақиб. Ин тараф то мехӯрем Ӯзбекистон. Хай иншоалло ки бо дар Ӯзбекистон мо мехӯрем, худо насиб. Гап байни химон иш пилиқли гап ки полни границаҳоро гузаштем, инамҷа набужа ки бигем Самарқанд азиз. Мерем. Ҳана дӯстони азиз, центри Регистон, Самарқанд Сити бигем. Омадем инамиҷа. Иншоалло ки хеле ҳам Тоҷикистон хондем, арӯсу домодо рафта истодан сар. Инҷа як бор дига омадам, ман рости гап фақат Бухоро нарафтам. Мақсад Самарқанд омадам, Тошкент бисёр рафтагим. Бухоро нарафтам, рафтотон Бухоро. Бухоро мерем, ине хеле ҷара ҳаматон дидаем. Ҷара ҳаматон дидагин, дӯстони азиз. Инҷа меред, мошинчако ҳастем, мешинем. Брм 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 брм. Мерем поёнат ҳамашама шумода нишон метавам. Поён то тарафи масҷиду мақсад қалъаҳо тараф поён то қабристонора ман дидам, як ҷой мерем тамошо мекунем ва шумода нишон медиҳам. Инҷа ҳам ҷои фақат тамошо, ҷои мақсад вая. Ина поён. Дӯстони азиз, инҷа мерем ям велик, ям хароба дар ихтиёртон. Ина ҳайкали Ислом Каримов. Мешинӣ штр штр ҳамеша штр штр намеша гуфтем гаштан мегири дига. На брашка чӣ хеле байт хондиам, байта бихониам бо штр штр намеша гуфти, чӣ хеле байт буд? Ҳола кунам намеша, ҳамон худам пеша, чаки чаки борона ин штр штр намеша. Ана диди инҷа данами штр штр намеша мегам. Чемпион Фидо Шевча Дон Жуан, яке аз блогерҳо, яке аз актёрҳои беҳтарин Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо хайр рости гап пацан будем, ин бародарро тамошо мекардем ва худмон ки дар ҳамин творчество омадем. Раҳмат. Вақти худмон дар ҳамин творчество омадем, бародар хати ошно шудем. Салом алейкум. Бухача, Шевча, гӯш ки асос ҷои Самарқанд анамиҷа. Солҳои Союзда Самарқанд Сити шан инҷо буд, солҳои Союзда. Самарқанд Сити мегӯянд. Ҳаматонро нишон метавам, вале инҷа медурем, дурум ба дараҷаи олия. Ман инҷа як бор омадам. Як 3 сол пеш омадагим, инҷода гаштагӣ омадам. Якум бора тамошо ки инҷа ҳамин гуфтам ки дар соли Союз Самарқанд Сити мегуфтам инҷа. Беҳтарин ҷо инҷо. Тамошо кун, ҳаловат. Инҷа да бобо калономону ҳамашан инҷа да хонда. Ана инҷа ҳамаш хонда, Самарқанду Бухорода хонда то. Мадраса акаҷон? О, инҷа ҳама мадраса буда, масҷиду мадрасаву мақсад ҳамин кандакориёро ҳамин тоҷикои хумон карда. Маши нигоҳ бӯи тоҷикӣ мекунад. Меги ҳама тоҷика дар Тоҷикистон як гап мегӯям ки дар Тоҷикистон ягон даҳаву қишлоқ монда 97% тоҷик нест. Ӯзбек ҳам дорем. Инҷа 97%-ш тоҷик аст. 2000 тоҷикӣ гап задам. Зинда бошед. Мо дар ки ҷоем ака? Регистон, Самарқанд Сити. Ин акао чӣ кардед шумо? Ин акао рафт як хабар гирифт. Омадак. Чемпион. Чемпион скоро Грузия, да? Иншаллах. Гап хабара. Муваффақият ба чемпион. Яки иҷа парки вайша, я? Топовый. Шевча гумат кардам. Чё кунем? Бо да дота бирем, бо дальше. Худованд насавал давлати дунёро дар тури сартон бирезонаву пеш кортонро кушода кунад, роҳи сафед барори кор, фақат истироҳати бо фароғат ба ҳамаи шумо дӯстон, шумо дар барори кору роҳи сафед ки хиди вай Ташкент рафтесин, Ташкент Сити, шумо дар роҳи сафед оля дашт кушода фақат ҳай мекунед. Фақат мо азоб даем. Гап нест. Тоҷикистон ба пеш. Ина замонҳоро пешравиша бинед, чӣ қадар пеш рафтем. Ҳозир дишаи қати шефча гисел кардам рафтам, ман худам мерам поён гастница мерам. Уҷа ҷои точка мақсад ки гастницаи уҷа мерам. Мерем уҷа. Ҳозир оро гисел кардам, ина дар як минут историёмон я дигаримон ёфтем. Зинда бошед. Бо иншолло ки боқимондаша пага иншолло мебинем. Самарқанд Сити.